Ҷилавш ку? 6 сола. Хуб, сол қай 6 сола, о, ана камера дам. Пештар бирем, пештар бирем. Зот хеле гуфти тоҷики тоза яка? Асли тоҷики тоза оташ Гастон ай падрони Душанбе овардаги. Аҳа, ана бардора гӯш кунед. Мақсад дар бораи ҳамин асл гап бизанем. Ин хоназоти тоҷики тозаи кам. Биз миз дадондагӣ чака? Эй, бизда чандин бузурда баромад карда. Беҳад. Як ҷилавш кун бора ҳам. Як ҷилав. Чанд сомон гуфти ака? 30,000 сомон ай. 30,000 сомон бачаҳо нархш. Хай бо ягон сумча мезгарин занг занам. Хай бо мебинем. Ин айнам канали Ҳулбук занг зани бо ягон сумча мезгарам муомила мекунам. Я бор як чи. Уреган бугу. О, ана. Беҳтар. Диди яка асан дела. Асан дела ас. Ана. Як я о ай субрава як бор 10 метр ай. Я бор тамошо кай. Боз ина бия медавонаш гӯш нигаҳ. О, уна оҷа туғриш ки бошам байн сифати туғри кунам. Ай сиси биё. Ай сиси биё. Ай уна оҷа. Хуб, бардора хай томадани асп бозори деҳаи Кангурти ноҳияи Темурмалик деҳем. Қадиш 185? Қадиш 185. Хуб, ана ки Кангурти. Тамошо ку, тамошо ку, тамошо ку. Урагане! Бера мемонад ягон каса. Диди, оста, нигоҳ тормозоша. Диди? Изала тормозоша бин. Ҷой тормоз чанд. Ҷош да тормозош қафи. На задаги, а? На задаги на тайёр. Я боргам, я боргам. О, бача. Тамом. Чи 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 гап нест. Телефон яками зошора бинавис. 883 08 14 44 қало. Хуб, сохраниш. Гастон. Номи аз Гастон. Я боргам номи телефонам 888 883 883 08 14 44 08 14 44. Хуб, маълумоти бештарро метавонед ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран бардорам занг бизанед, муомила кунед. Беҳад ин аспа ҳунарша дидед. Хуб, асп аспи бизия, иншоаллоҳ маъқул мешава, мегирем.